ассалому алайкум бародаро ва хоҳарои азиз. Ҳама каса созен хубен, саломатиётон хубай, настроенатон созай. Имрӯз чӣ хеле десен навори нави мошинҳои фурӯшияй. Касера мефораш ки навори хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунад бародаро ва хоҳарои азиз. Дар комментария канали диеми хидма закрепит кардагим, дар ӯ канал хонаҳои фурӯшӣ мепартом. Марҳамат, касе мисол мефораш ки видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунад, дар ҳамун канал бидроен тамошо кунед. дар ин канал мошинҳои арзона барои шуморо мепартоем. Марҳамат, тамошо кунед. як дона лайки бепула биҷиқена. агар ягон кас хона, мошин ё ягон чи дигар реклама карданӣ боша, дар нами рақамҳо танҳо дар ватсапаш рӯй кунед, мо барои харидорора рекламаш мекунем. рафтем. дӯстони азиз, ина акн навора сар кардем. ами рӯи экрани телефонтона бо диққат нигоҳ кунед ки вақте мо гап мезанем шумо бифаҳмед ки чӣ гуфтесем. мо якм эълони имрӯзаи мо мошини фурӯшӣ ВАЗ-2106 соли баромадаш 1983. сӯзишвориш бензин газ кор мекардай. кузовша недорожный гуфтагиай, рангаш жолтӣ. объёми мотораш 1.5 литр, коробка механикай. чӣ хеле десем бардро мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 11300 сомонӣ мега, бо арзонам мешавад. номерои телефонаш ҳастай, марҳамат, занг бизанед. дӯстони азиз, навора давом метем. мегзарем ба як мошини фурӯши дига. ишам молодёжный будай. ВАЗ-2109 будай. бардоро чӣ хеле десен, соли баромадаш 1997. сӯзишвориш бензини холӣ, кузоваш хетчбек, рангша кабуд гуфтагиай, объём мотораш 1.6 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагиай ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотораш 1.6 пиррастояй, сӯзишвориш тоқа бензин, 4 та баллони нав доштай, сентр замокам доштай, трезои пешаш, кнопка қатияй. нашод нархаш бо маслиҳат мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 15000 сомонӣ мега, бо арзонам мешидай. номерои телефонаш ҳастай, ҳозир занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем. ба хоҳиши бародарои ғариб бисёртар мошинои молодёжнӣ мондагием. ҳозир бо дига хел мошиноам ҳастай. Nexia, Maxima ҳам хеле мошинои арзонам ҳастай. видеоро то охирша тамошо кунед ва касе хонаҳои фурӯшӣ мефурӯшад тамошо кунад. дар комментария канали дигариро закрепит кардагим. ҳамун канал да бидроен хонаҳои фурӯшӣ ҳастай. ВАЗ-2110 соли баромадаш 2000, сӯзишвориш бензин, кузов седан, рангаш кабуд, объём мотораш 1.5 литр, коробка механикай. мошин тенҷай гуфтагия бародаро. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҷолдини балхӣ. нарша 15000 сомонӣ мега, арзонам мешидай. алишам. марҳамат, номерои телефонаш ҳастай, занг бизанед, маълумоти бештар аз соҳиби мошин бигиред. бародаро ва хоҳарои азиз, эълонмона давом метем. мегзарем ба як мошини фурӯши дига. иш нархаш арзонтар будай. Daewoo Nubira бародарҷоно, соли баромадаш 1998. сӯзишвориш гази холиай бародаро. кузоваш седанай, чӣ хеле десен, рангаш серебриси гуфтагиай. объёми мотораш 1.6 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагиай ки мошин ҳуҷҷат дора. як моҳи дига ҳуҷҷат дора бародаро. мотораш камакӣ дуд мекардай, дига ҳама ҷош созай. нархи охиршай дига арзон намешава. илтимос, кадоме ки намехара мошин, занг назана гуфтагиай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 6000 сомонӣ мега, арзонам мешава. алишам. номерои телефонаш ҳаст, метавонед занг бизанед. бародаро, мегзарем ба эълони навбатӣ. як самбуфери фурӯшӣ. бисёри вақт мисол мошин дорем ку бародаро, анам хеле самбуфер надорем ку. бисёр самбуферҳои хубанд. мезани дар ҳамин қафои мошин гирм бовар ки мезана, гӯшота кар мекуна. гарени бад мехона гуфтагия, ҳама ҷош созай. срочни мефурӯшумша гуфтагия бародаро. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 1300 сомонӣ мега. 1300 сомонӣ мегирям. қафои мошин да мезани, бас чахахтон медонед чӣ хеле охирам гум мезана зурай. нархш 1300 сомон дар шаҳри Душанбе. номерои телефонаш ҳаст, занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба як мошини дига. Daewoo Nexia соли баромадаш 1994. сӯзишвориш бензин газ кор мекардай. кузов седан, ранги сафед, объём мотораш 1.6 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагиай ки мошина мотораш простояй, дуд намекунад, техас мотор ҳастай, газаш таблеткай, ҳама ҷош созай гуфтагиай. нахаду айда карочи мошин. касе мисол мехара бо 1.5 айро инсоф арзон мешава.
мошин қарор дорад дар ноҳияи Конибодом нарша 10500 сомонӣ мега бардро. номерои телефонаш ҳастай, марҳамат занг бизанед. бардро ва хоҳарои азиз, эълона давом метем. ана касе тамошо кардеса я дона лайки бепила биҷхена ва касе меҳонед подписатсия кунед. хоб Nissan Maxima бародарҷоно, соли баромадаш 1995, судишвориш бензини холӣ, кузов седан, рангаш голубой цвет гуфтаги, авио мотораш дай, коробка автомат будай. соҳиби мошин гуфтаги ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, ҳама ҷош созай, 4 баллони нав дора, хаддавой мотор ҳама ҷош созай. алиш ҳам мешава, вариантора мебинем гуфтагиай. айни ҳол ин мошине десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 13000 сомонӣ мега, арзон ҳам мешава. алишам номерои телефонаш ҳастай, марҳамат касе харидор бошен ё ки ягончи алишӣ дорен, метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем. бисёри вақт дар комментария менависем ки ягон опели арзон бо мо, ба ҳамин хотир бардорои ина як опели дига арзонтар барои шуморо ёфтам. опел седан ай, соли баромадаш 1992, судишвориш бензин газ кор мекардай, кузов седан, рангаш сирхай, авио мотораш 1.4 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, срочни сум дар кошта. одамое ки мисол конкретни харидоранд, ҳама одамо занг бизананд, бояд чинем чи арзон мекунем. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 11000 сомонӣ гуфтесай бардро. 11000 сомон, седани 1991 сол. номерои телефонаш ҳастай, марҳамат занг бизанед, маълумоти бештара аз соҳиби мошин бигиред. беҳтарин мошина. бардро эълона давом метем. мегзарем ба Opel Frontera. соли баромадаш 1994, судишвориш бензини холӣ, кузовша недорожник гуфтагиай, рангша зелёни, авио мотораш 2.4 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагиай ки мошин ҳама ҷош созай, не ки мотор надора. фақат мотор надорад, дига ҳама ҷош созай. касе харидори аниқ боша, бо арзон мешава гуфтагиай. қарор дорад дар шаҳри Норак, нарша 9000 сомонӣ гуфтесай бардро, бо арзонам мешидай. ҳама ҷош созай дига, я мотор надорад, тамом. номерои телефонаш ҳастай, марҳамат занг бизанед, маълумоти бештара аз соҳиби мошин бигиред. дӯстони азиз, эълона давом метем. мегзарем ба 10 эълони имрӯза. Daewoo Leganze будай, соли баромадаш 1998, судишвориш бензин газ кор мекардай, кузов седан, ана авио мотораш 1.8 литр будай бардро, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагиай ки мошин ҳама ҷош созай, фақат рулавоиш камакӣ мечакидай, дига ҳама ҷош тенҷай. қарор доштай дар шаҳри Душанбе, нархша 9500 сомонӣ мега бардро, бо арзонам мешидай. номерои телефонаш ҳастай, марҳамат на касида Daewoo Leganze соли 1998 дар корай. метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти бештара аз соҳиби мошин бигиред. бо ина дискҳои фасонам доштед. бародарҷоно, мегзарем ба эълони навбатӣ. Daewoo Matiz будай, соли баромадаш 1998, судишвориш бензин газ кор мекардай, кузовша седан гуфтагиай, рангша сиёҳ, авио мотораш 1.1 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагиай ки мошини хубай, як мусафед ҳайш кардагиай, дадрни шаҳр ҳай кардагиай, мақсад афгор нестайда мошин. харидор боша, бо занг бизана, камтар арзон мешава. айни ҳол бардора ҳами Daewoo Matiz десен, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 13000 сомонӣ мега, бо арзонам мешидай. марҳамат касе мисол харидори конкретни бошен бародарҷоно, метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, Matiz арзона бихарен. солаш 98 будай, нархаш 13000 сомонӣ. марҳамат занг бизанед. бардро ва хоҳарои азиз, касе то охири видеоро тамошо кард, комментария дар рақами 1 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо кардем. ва касе мефораш ки хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам, дар комментария канали DM хидмат закрепит кардагим. дар ӯ канал хонаҳои фурӯшӣ арзон мепартом. бидроен тамошо кунед, пушаймон намешед. то видеои оянда, худо нигаҳбонтон боша бардро ва хоҳарои азиз. хайр.